маркази ноҳияи шаҳри нав дар рӯзи таҷлили ҷашни наврӯз ба идгоҳи ҳақиқӣ табдил ёфта буд. симои кӯчаву хиёбонҳои ноҳия ба таври идона оро ёфта, тамоми кормандони корхонаву ташкилот, заҳматкашони хоҷагоҳи хурду калони деҳқонӣ ва аҳолии деҳот маҳсули меҳнат, дастовардҳо, анъанаҳои миллӣ ва намунаи хӯрокҳои миллиро пешкаши меҳмонону сокинон гардониданд. макони баргузории чорабинии наврӯзӣ дар боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи шоҳ Исмоили Сомонӣ баргузор гардид, ки шабеи гулистони баҳорӣ буд. дар назди сокинону меҳмонон роҳбарияти ноҳия бо намояндагӣ аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ намуда, мардуми минтақаро бо фарорасии наврӯзи хуҷастапай муборакбод гуфтанд. зимни суханрониҳо таъкид шуд, ки наврӯзи имсоларо дар айёме ҷашн мегирем, ки дар саросари мамлакат кору пайкори созандагӣ идома ёфта, нерӯи иқтисодии давлат ва фарҳанги сиёсии миллат таҳким меёбад. дар раванд натиҷаи меҳнати сокинони ноҳияи шаҳри нав низ мусбӣ арзёбӣ гардид. барномаи театркунонидаи шӯъбаи фарҳанг пешкаши ҳозирин гардонида шуд. дар ҳақиқат наврӯз ҳамчун қадимтарин ва зеботарин ҷашни мардумӣ дар домони табиати зебои кӯҳандиёри мо зуҳур кардааст. наврӯз бо обу хок, марзу бум ва рӯҳи зиндагисозу тамаддунофари аҷдодии мо пайванди ногузастанӣ дошта, расму оинҳои он дорои рамзҳое мебошанд, ки аз қадим то имрӯз бо рӯзгори мардуми созандаву ободгар ва фарҳангу таҳаммулгароии мо созгоранд. тантанаҳои ҷашни наврӯзӣ дар ноҳияи шаҳри нав бо иттифоқи сокинон то дергоҳ давом кард.